дар маркази тавонбахшии иттиҳодияҳои миллии нобинони Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд имрӯз беш аз 60 нафар буҷаи кор таъминанд. аз онҳо 40 нафарашон ба омода намудани маҳсулоти гуногун машғул мебошанд. дар сехҳои алоҳидаи марказ кормандон ба бандобасти маҳсулотҳо машғул ҳастанд. имрӯз дар марказ 3 шуъба фаъолияти пурсамар дорад. дар сехи васлгарӣ ки бештар дар ин ҷо қуттиҳои махсус барои насби ноқилҳо дар сохтмон ва биноҳо истифода бурда мешавад омода мекунанд. ҳамарӯза шумораи зиёди кормандон ба бандобасти чунин қуттиҳо машғул мебошанд. читавре ки мо ҳозир дидем дар ин ҷо 3 сехи мо амал мекунад. ҳозир мо якуми сехи васлгарӣ дар омадем. дар ин ҷо имрӯз мана сборки коробкаи электрикӣ шудааст ки ин ҷо қариб 25 нафар нобиноён дар ин ҷо фаъолият мекунанд ки ҳафтаи 3 рӯз кори дорем ҳасаби он ки кам будани кор, яъне маҳсулот ки бисёр шавад, баъд соати кори рӯзҳои кори ҳам бисёр мешавад. дар сехи дигар бошад кормандон ба омода намудани халтаҳои коғазӣ машғул ҳастанд. тавре иттилоъ дода шуд, дар ин марказ то 20 000 адад халтаҷаҳо омода карда мешаванд. масъулини ин коргоҳ мегӯянд, чунин халтаҷаҳо ба миқдори зиёд омода мешаванд, вале на ҳамаи он ба фурӯш бароварда мешавад. талабот ба ин намуди халтаҷаҳо кам шудааст. масъулини коргоҳ мегӯянд, халтаҷаҳои омодашуда аз ҷиҳати экологӣ тоза буда, ҳангоми истифодаи он барои аз як ҷо ба ҷои дигар бурдани ҳар гуна хӯришҳо муфид мебошад. имрӯз яке аз масъалаҳои муҳиме ки имрӯз ин маҳсулотро ба фурӯш гузоштан масъала бисёр аст. ман аз фурсати қулай истифода бурда аз ҳами шахсоне ки соҳибкор ҳастанд, оиди соҳибкори онҳо оиди ҳамин фурӯши ҳамин маҳсулотҳои ниёзи мардум ки мисол ҳамин пирашкиҳою, самбусаҳою, мана имрӯз ҳамин мурғҳою, албику, ҳамин хеле чизҳое ки имрӯз ба фурӯш муғофи шудаанд, аз ҳамаҳо як эҳтиром хоҳиш мекардам ки барои ҳамин дастгирӣ ҳамин корхон ҳамин дастгирӣ ҳамин муассиса барои ки ҳамин дастгирии нобиноҳо омада аз ҳамин ҷо ҳамин харидорӣ кунанд, чунки аз ҷиҳати экологӣ тоза буда имрӯза шароит мувофиқ. агар ҳозир гирем садафане гирем, агар вай садафан аз ҷиҳати химиявӣ аст, мана чӣ қавле ки ҳозир дар ҳама ҷо духтурҳо ҳам баён мекунанд ки зиёни вай бисёр калон аст. дар марказ ҳамзамон сехи типографӣ низ амал мекунад ки дар ин ҷо баландгаҳои гуногун барои корхонаҳо омода карда мешавад. дар маркази тавонбахшии иттиҳодияҳои миллии нобинони Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд аз шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафров, Гулистон, Бӯстон, Мастчоҳ ва Истиқлол 470 нафар аъзо ба қайд гирифта шуданд. ҳамаи онҳое ки дар ин марказ ба кор таъмин карда шуданд маъюбони гурӯҳи якум ва дуюм мебошанд. гузориши Шамзе Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоъоти имрӯз.